Чо кес қурбон? Ганҷина, арӯси қассоб намешӣ? Ба худо қассобум то арӯси ман. Не, бугу меша, меша. Ганҷина? Мега қассоб гузашти, ба кӣ монандай? Ҳозир хоша киштӣ? Ай куҷо хит кардӣ хошай? Зард ая? Дӯстони азиз, дангичада хамидем. Стандарт бекун. Хамидем, ҳозир насиб карда бошад саҳначаҳои нав ба нав. Қатид акай Раҳим. Бо ҳамун краскои лахидо набошад. Мумкин ҳамин хел бошад. Дальше ҳозир мебинем ки дангича доран ё не. Ина сайёра вешна қатӣ ё бурж гап мезанад. Кия хунав? Бовар накунӣ гап за. Сайёра созӣ. Саломатиё хубай. Ина ира шинохтем. Ира мо нав ай Хитой овардем. Ина ҳозир мебинем ки апай азиз мо шикамба дангича чӣ хел меварад. Агар зур боша баъд рекламаш мекунем ки зур айна ки агар кам вар дора мегем не. И почак по забона ё пои одамай. Ба худо нигоҳ ку, забона нигоҳ ра муза нестай. Хит ка. На ту нигоҳ ра муза. Хай на мебинем. Чӣ ба намехӯред? Ина дӯстони азиз, дангича инҷа бо камерачи ҳам дорем, камерачи рафтак. Не, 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 ҳозира реши дар кор нест. Утари чизои хатарнока гап назан. Ина ма чандта дангича дошта бошам? Эй, чӣ? Қурбон созай дангича хурдӣ? Хурдӣ? Краска лахидо? Сайёра, ту чӣ ба намехӯрӣ? Ту чӣ ба намехӯрӣ? Ба худо? Қанд табза. Ини бачаи сайёрай, Муҳаммадҷон. Ганҷина, ту мехӯрӣ дангича? Ху маззаша бугу чӣ хелай? Не, не. Ҳо, о, я ду та биги биём. Чор та биги мега. Ки ҳар мо намехӯрем ду та. Мо намехӯрем самоса, расчёти худтона бигирем. Созай? Кӣ гуфт? Куя бор бухи ягон кас наидай. Созай? Ина дӯстони азиз, сайёра уҷода мумкин нест, туалет уҷодай. Я аромат ашай зур. Зур буда? Молодцы, просто. Молодой человеки, а? Ина ба гӯшти? Моё катат монда, майда надори оҷи? Ясма ясмо надори? Ясма ясмо мехӯрем. Ин ум девной Душанбе. Бародарои азиз, дар Норак ба гӯшти хар гӯшт қатӣ. Самбуса. И ака манами ай пули моҳифурӯшӣ дандонаша тилло карда, я? О, дидӣ металл. Хайна дӯстони азиз, худо нигаҳбон, мо дар иштиҳои том касе мехӯра ош шава. Ганҷина, қассоб мешавӣ? Зани қассоб намешӣ? Намешавам. Ганҷина бқаб кутовара. Назани гӯштава, на хел сурат. Ганҷина? Мега қассоб гузашти, ба кӣ монандай? Ҳозир хоша киштӣ? Ай куҷо хит кардӣ хошай? Зард ая? Лабай, не ҳеч мегум ту молодец буда. Не ҳеч не, мегум молодец буда. Ту бачаи зур буда. Ман бачаи зурум. О, ту бачаи зур буда. Чира нигоҳ дорӣ? О, на бачака. О, мешиносам. Кия? Ҳотали. Он вақт ман қатъиман кор мекунад дар ҳамин ҷо. Вай бо читай ман ҳамин амҷа охраният мекунам. Ҳамун сигарет кашидаста? Ҳо, ҳамин феъл безеб дор одат сигарет. Ман гуфтам ки нағз намебинам. Ман нағз намебинам ва сигарет ме. Биқапш. Биқапш, биқапш наместа, биқа. Наместа? Оротсиё. Миштай ку? Эй, кияй? Эй, қурбон кияй? Қурбон. Мамадали киём? Шоҳар регари. Я бор дига, аба чанд се бор дига биқапарон дуҷа дихта мешавад. Салому алайкум дӯстони азиз ва ҳаводорони апаи Маҳина, апаи Сайёра. Ҳама чикри бихӯра, имсол чикри ганда қимат шида ё шилхада гузашт, яъне ки дарзаш дар кангир бепула хӯрдесе на? Омедай барои чи чикри намехӯрем? Ноябр рамон ҷоми шаҳр омадаиста будум, такси раман кардем, пурсидем ки чикри чанд сум, мега кило мекашем, килоаки 20 сум. Килош 20 сум арзон да, килош 70-80 сомон. Эй! Ман кило чикри 70-80 сум шуда гуфтам, миён аз замини ман шилхои гови мана мехӯрем. Э, раҳм дорен, инсоф дорен, шумо чикриву шилхаро ҳозир мехӯрен, гови ман зимистон чӣ мехӯра бо? Ака, ака қурбон, баъд ака говот майли, бояд гови ту шир бита, алафоира хӯрдан, баъд кира меҷӯшӣ дига? Хай, хитон хулоса броне, аломат дида та сакта меша уже. Буфе, шир худиш 5.5 сум, 6 сум шуда литраш. Ҳама ҳам гов чӣ фарқ дорад, мо хӯрдем. Ина тамом. На, ба ҳазур бихӯре аган ина. То татадем. Дар назар дора. Ина миёзе, ина мира метавон банда, дар гардантон банде. Дур дур нагард. Агар ранги гови шелалишон шатаб занед, дар танаи чормағ мебандед туро. Бози кумерен ки қоша хабар бигирен кӯдаки ҷо ҳай чӣ кор кардастан? Як бор ҷавоб мо намета. Худо боша. Қос? Эй, биёям, қос. Хош. Салом алейкум. Фаҳимҷон нағзӣ. Созе. Риши чӣ хел? Соате чӣ хела? Ҳама нағз кор бо. Саломатиё хуб чӣ кор бурде? Биёй хона бигзаре. Биёй, ақлат мегуфта хона бигзаре. Биёй, биёй, баъзу баъзу аз хона соз кунам ё саросима? Не, мо саросима гуфтем, ам як хабар бигирем ки чӣ гап дар ҷои наметавӣ. Е чифтум я я ома ки саросима сара. Янга ки ҷода ки обуна худат омодаст. Хона да. Хай соза. Хона да. Чӣ гап хортенҷо? Туй да наёмаде. Хай туй да мо кор доштем ки дига мегардем ту туй дорӣ гуфта. Ча кол мо трачко мекунем ту телефонро танакаш мардак ҳастӣ ё не? Э, мардак телефон ман намекушум. Бо чӣ нағма кардеси? Раҳим занг задӣ аз зиндагиш вайронаш кардӣ гуфтӣ. Э, вайронаш як шӯхӣ кардем. Хай кам тараш. Хариб зиндагиш вайрон мешавад. Хай ай вай дига ами шӯхӣ мекард мо хай бачагӣ шӯхӣ кардем занг заду гуфтам Раҳимҷон ле дафъаи шизалиш буда ма фаҳмидам авҷуда гуфтам ӯ арӯсе гуфтам қатиш мегаштӣ вай ҳомиладор шуда ина милиса участковый қатӣ омадан мегӯянд ту ҷурачи биё биё ӯ занаш талхаш кафид қариб хунакилет мешид қариб. Ана ки ту мардакӣ? Мардакам. Тамоми бегап мардак бошӣ телефонта накаш пеши янга бидроӣ ман занг мезанам нархе мегум ки шута мара ҳомиладор карда гирехта рафтагӣ. Фаҳмидӣ? Мардаки телефонта накаш на бегап ман хеле мекунам. Ҳамин бегам ма пеш занг медам ту занг мезанам ман телефонма накушам. Тамом ши. Мардакам телефонма намекушам телефонма дар болои сарам мемонам занг биза занг задан наметонӣ. О барои чӣ занг задан наметонам? Не болои сарам да мемонам сенону худ занг задан наметонам. О барои чӣ занг задан наметонам? Ҳо номардӣ мекунӣ ё? Не не мардаки гап ман номардӣ кунам ман сиёҳ. Ман намекушам телефонро. Ту дар мо сиёҳ буда. Э хинага бача ман телефонро тамоман намекушам просто ям ноай шумо занг задан ман да наметонӣ. Чӣ ноҳаю? Ҳайҷон ҷамиё. Эй ин хонаи ман зиндагӣ мекунам сиёс надорад. Ганҷина қассоб мешавӣ? Зани қассоб намешӣ?